ассалому алайкум тамошобинон ва ҳаводорони канали Libos TV. Либосҳои занонаи туркиро ки барои навомай барои шумо нишон медиҳем. вақте ки ай тарафи қирған меен шумо тарафи дасти рост меғалта, вақте ки ай тарафи саховат меоен тарафи дасти чап меғалта. рӯ ба рӯи дарвозаи 5, рӯ ба рӯи дарвозаи 5. ай у тарафаш дарвозаи 5, ай рӯ ба рӯ шуда ан ай магазинда шумо омада чизтона харид кунед, хуш вақт харид мекунед, чизотона ай сари раҳ меравед. мо ай даронаш мегирем шумода ина борои навшон магазин мо барвақтар омадем ози одаморо дуромадай намондем барои шумо ки шумо хуш вақт бинед. Инамиҷода ҳамаи борои навинка омагия ина сар кадаги ами зар шумо хуш вақт мебинед. Ина бинед магазин чӣ хел магазини фасонай, ҳама чизош тозаҳанд, турки тоза. Ина дувойкое ки шумо да мо пеш нишон дода будем, дувойкои пеш нишон дода будем. Боз ҳамин чизора борои навшона абзор мекунем, шумо ҳама хушро мебинед. Анаиҷа кардиган омадагиай, кардигани туркӣ жемпришай дарозан ё дарозан, размерашон стандартай, нархшон 200 сомонӣ. Ин нархи донай метавонед ки омада оптум ай пеш шумо чикинед. Расветкаш як 10 та расветка ҳастай, анаиш сафедшай ба дараҷаи олизуран нархшон 200 сомон, нархи дона. Инҷа савшам мебурад, савшам бинем, дарозиша масъалаи дарозиш дарозай. Ба кадоме ки дароз мехоҳад, дарозшам аст, калташам ҳастай. Нархшон 200 сомонӣ. Ина марамат бинен, кадомеда ки дар коре. Ина ҷинсовкои шумо мебинен, тройка 300 сом буд, ҳозир шидаи 100 сомон барои шумо. Кирташа нишон медиҳем, кирташа. Ҳозир бо кирташа шумо да нишон медиҳем. Кирташам дарози зурай, фирмаш туркӣ, нехел сангош Сваровский, то боло санг дора. Нархи иам 100 сомон, кадоме ки успед мекунад. Баъд шумо менависем ки ҳамин чизора ёфта битем, мо додатон наметунем. Размерашон стандарт ҳам дора, размери калон ҳам дора, то 58 пуша метавонем ки омада бихарен. Чизое ки шумо да 300 сом харида наметавонистен, ҳозир 100 сомонӣ. Фақат тестар. Бо чӣ дора инҷа да апа нишон медиҳем? Двойка ҳа? Бурук дора хатиш? Бурук дора, нархи ҳамиам 100 сомон. Представед кунед чӣ хел чизои имрӯз барои шумо распродажаи арзон шудагианд. Мана бинед шумо иҷада двойкои студентский барои духтарако фасон современӣ, нархи ё 200 сомон, нархи донаҳай. Вақте ки омадем қатъи фурӯшанда, намин номрое ки дар поён ҳастанд, қатъи фурӯшанда гап мезанед, барои оптои маслиҳат мекунем. 5 та расветкаш будааст. 5 расветка дорад. Сери дора бежеви, сафед, сиёҳ, сурх дорад. Сиёҳ, сурх. Жемпурои туркӣ размерашон чанданд ё? Размерашон стандарт. Стандартан 1 та 2 та 3 та 4 5 6 7 8 та расветкаш пакка ина ҳозир ҳастай. Намудшон чӣ хелай? Нигаҳ кунед. Вай киса доранд. Тугмошон ҳастай ду тараф. Ина пешин медвежонок. Медвежонок дора, анаиш ҳарфи ҷи дора. Иҷада бо ҳастай деним. Чизошон ҳар кадомиш ҳар хел расветкай, ҳар хел моделош омадагия. Инаиш хеле вишивка задаги, гул вишивка дора. Гулаш вишивка задагия. Ина пеш бинед шумо. Касе ки пеш мея бо хуштутар мебина. Стандартан то размери чанд пуш метавона ки ёра бупуша? То мисол 54 пуш метавона ки омада ҳамиҷада харидорӣ кунад. Материалаш ғавсай, ғавс, хеле тинук нестай. Хеле одамо хеле дар запс безеб метавад ё ки тинук метавад, тинук нестанд ё. Нормалиян, на ғавсанд, на тинуканд. Ҳамин чизое ки шумо дидестен, пакка бори навшонай, ҳамин рӯз омагия дуромадагия. Двойкои дароз. Двойкои дарозе ҳастанд ки чанд та расветка дорем? Расветкаш 7-8 расветка дорем. Размериш чандай? Размериш? Стандартан, размершон стандартан. 4 та расветка дорем? 10 та. 10 та ами расветка аст. Шумо да мисол зардай, сирхай, сафедай, кадом маркаиш ки мефуратон, ина иҷада ҳаста ина. Кабут, саус, сирх, сиёҳ, кабут. На саусшам будааст.
Йо пад наметана апа? Не, падна. Пад наметан, то размери чанд пуша метона? Стандарт ами 54 пуш метона пушера? Свободно метона ки 56 пуша омада харидорӣ кунад. Нархи ё чанд апа? 280, нархи ё 280 сомон будааст. Касе ки опитом харидорӣ мекунад, ами номрои тарда занг мезанед, маслиҳат мекунед, мефаҳмед. Продажае ки мо шумо да эълон карданием, ан ҳамин чизоҳае, ё плашҳои размери ай чанд то чанда сар мешавад? Ай 38. ай 38 сар мешавад то размерои То размери 46. 46, а? Ай 48. 48 Туркия, я? Ба тоҷикӣ мумкин 50 чанд мепуша? 54? То 54 пуш, 56. Хай мебинед, ай пеш хутон мебинед, распродажа шидагия, иё будан 300 сомон, ҳозир 100 сомон шидагия. Ина савзш ҳастай, ина хе сафедш ҳастай, сери доранд. Сери доранд, бежеви дорад. Ина бо ҳастай ҷа сияҳш, сияҳш ҳастай. Ина цвет ҳастай. И дига цвета, на? Общи ки ина қад цвети ки шумо дар экран дидесен, ҳозираш аст. Турки тоза 300 сом будан, ҳозир 100 сомон барои подписчикои канали Libos TV. Марҳамат, харидорӣ кунед. Ай ҷае ки ё сар меша, ё двойка. О, двойка. Ё фақат Тройка. тройка, на? Тройка брукшкани? Брук дора, курта дора, футболка дора. Нархи ё чандай? 100 сом. 100 сомон, ҷинсовка, ҷинсовкаи тройка 300 сом будан, ҳозир шидан 100 сомон. Ой, не кирта. Ане киртача ҳам ҳаст, киртача қати брукш. Ё чанд? Ё ҳам 100 сомон. На представить кунед чизои турки тоза 100 сомонӣ. Марҳамат, омада харидорӣ кунед.